салом алайкум тамошобинои канали Ройгон Авиа. Айни ҳол чӣ хеле ки шумо мебинен, ман қарор дорам дар авиакасаи Ройгон Авиа. Подписатсияро фаромӯш накунед ва имрӯза маълумото дар бораи нархномаи билетҳои самолёт меравад аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. Бениҳоят зиёд видеоро тамошо кардам ки муроҷиат карданд ки билетҳои самолёт қимат шидагӣ. Паника набардорен, билетҳои самолёт қимат шидагӣ нест, балки арзон шидагӣ. Аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон рейсҳои Шереметов ва Бохтар аз 4500 то 5000 дар моҳи май то охирша метавонед харидорӣ кунед ва рейсҳои Кулоб аз Жуковский, аз Домодедово ва Кулоб, нафароне ки дар ҳақиқат шумо мехоҳед сафар кунед, метавонед занг занед, билетҳо ба нархи дастрасай аз 4500 то 5-6000 метавонед харидорӣ кунед ва билетҳои душанбе, Москва душанбе аз 8500 то 11000 шумо метавонед харидорӣ кунед. ин нархҳои билетҳои моҳи май бародарон. Ва Хуҷанд нархҳо арзон аст, фақат бебагаж, фақат рейсҳои Хуҷанда бебагаж кардаган. Агар багаж қати гирен каме қиматтар мешавад, 8500-9000 мешавад ва бебагаж 6000-6500 то 7000. билетҳо қимат шидагӣ нест, балки арзон шидагӣ ва бисёри видеоеро ки тамошо мекунам, бисёриҳо муроҷиат кардаган ки билетҳои моҳи май, моҳи июн қимат шидагӣ. Не, аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон билетҳо қимат шидагӣ нестай бародарон, балки арзон шидагӣ. Нафароне ки дар дигар шаҳрҳои Россия қарор дорем, шумо метавонед фақат ба ҳамон авиакасое ки муроҷиат кунед ки медонен, мешиносен. Бениҳоят видеои зиёд равон мекунанд. Ай Краснодар намепара самолёт, баъзе аэропортҳо маҳкамай ва нафароне ҳастанд ки барои дуруғ сӯистифода бурда билетҳои қалбакӣ мефурӯшанд. фирифтаи нархи мошеннико нашавен, эҳтиёт бошен ва ай тамоми гӯшаву каноре ки дар кадом шаҳре ки шумо қарор надорен, ба боварӣ комил метавонед муроҷиат кунед. Канали Ройгон Авиада авиакасаро айни ҳол ман шуморо нишон медиҳам, дар ки ҷо ҷойгирад, дар ки ҷо қарор дорад, дар кадом адрес. Шиносотон, рафиқотон бошанд, метавонанд ки биёянд, ай пешӣ бибинанд ва инчунин ба боварӣ ман вақте ки хидмат нишон медиҳам шумо метавонед ба боварӣ харидорӣ кунед. Ва ман дар ҳама видео мегӯям ки вақте ки шумо муроҷиат мекунед, пеш аз оне ки ба канали Ройгон Авиа, яъне ба авиакасаи Ройгон Авиа шумо муроҷиат мекунед, шумо метавонед ки пешакӣ дигар авиакасаҳода муроҷиат кунед, нархҳоро бифаҳмед, баъд занг занед ба нархи дастрас харидорӣ кунед билетона. Аз Тоҷикистон дар моҳи май, июн, бале билетҳо қимат буд. Ҳар сола, ҳамасола ҳамихела. Мисол нафароне ки бори аввал мебинем ба Федератсияи Россия, шояд ҳамон нафарода нофаҳмо боша, а дигарода ҳамада фаҳмоай ки ҳар сол вақте ки сезони кор мешавад аз Тоҷикистон билет қимат мешавад ба Федератсияи Россия, вақте ки моҳи август мешавад ба Тоҷикистон аз Федератсияи Россия билет қимат мешавад. Ва инчунин билетҳои автобус шумо метавонед омада харидорӣ кунед ва аз дигар шаҳрҳоро вақте ки шумо дурен, расходи зиёдӣ накарда, метавонед занг занед, муроҷиат кунед, озод метавонед ки биёед соҳиби ҷои худтон шавед бе ягон ташвиш. ҳамаш ҷавоби савол дорад. шумо вақте ки харидорӣ кардагин беҷо намемонед, мебиёед ҷои худтона соҳиб мешин. ва нафароне ки бисёр савол метавонанд, дар автобус багажо чанд кило бесплатна мешавад. дар автобус 30 кило бор, яъне багаж бесплатнаҳай, аз 7 то 10 кило ручно, яъне хурданӣ шумо метавонед гиред бесплатна. бисёртар нафароне ки мо харидории билети самолёт мекунанд, 10 кило дар билет нависаги, мо 5 кило менависем ки саргардон нашаванд ва штрафшон накунанд ё ки айрес нагардонандшон. занг занед, паспортотонро равон кунед, проверка кунед, ФМС, ФСБ, МВД, штрафҳои залатҳои корона, қарзо аз Мегафон ва аз дигар банкҳое ки шумо қарз доред, ба хотире ки судӣ мисли нашида боша, оё шумо дар ҳақиқат омадан метавонед ба Федератсияи Россия, хо ба самолёт боша, хо ба автобус, то ки шуморо аз граница нагардонанд. вақте ки худтон шубҳа доред, метавонед муроҷиат кунед, мо мебинем, отчётоша шуморо равон мекунем ва шумо метавонед ки ба боварии комил харидори билети автобус, самолёт ва дигар нақлиётҳоро кунед.
ки то ки омада дар граница ба мушкилиёт дучор нашавем. нафарое ки дар ҳақиқат шумо видеоро тамошо мекунед, ман миннатдорам аз шумо ва ҳамин видеоро ки шумо айни ҳол тамошо мекунед, ҳамин видео зиёда аз 100,000 просмотр бигира. аз шумо ягон чи дар кор нест, фақат класс мондан, комментариҳои хуб навистан ва поделиться кардан. тамом 100,000 просмотр ки гирифт, як нафарда аз Федератсия Россия ба Тоҷикистон дар якҷоягӣ мо бо шумо якта билети ройгон нависта метиҳем. бениҳоят зиёд савол метиҳанд ки барои чӣ ройгон авиа? ройгон авиа ба ҳамин хотире мондем ки нафарое буданд ки бениҳоят мушкили зиёда буданд ва ҳамин канали ройгон авиа, ҳамин авиакасаи ройгон авиа, ба ҳамин хотир ройгон авиа мо гузоштем ки ҳамун хели моментода, ҳамун хели ҳолатода дастгирӣ кунем, ҳадди ақал ки яъне фоида бираса ба ҳамун нафареро ки муроҷиат мекуна ба авиакасаи ройгон авиа. аз шумо фақат чӣ мерава? дастгирӣ, подписатсия, класс мондан ва комментариҳои хуб навистан. ҳар ҳафта, агар ин ҳафта 100,000 просмотр ки гирифт, як нафара мо дар якҷоягӣ авиакасаи ройгон авиа билети ройгон, чӣ хеле ки ройгон авиа мегем, ҳамин хел билети ройгон як нафара менависем, метиҳем ба ватан сафар кунад, ба пеши падару модар ва зану фарзандша. аз шумо фақат дастгирия боварӣ дорум ки маъқултон мешавад ва бетараф намеистен, дастгирӣ мекунем ва оянда рӯз то рӯз дастгирии шуморо мебинем ва ба ҳамин хотире ки бениҳоят зиёд саволо мешавад ки ройгон авиа бояд билет бепул боша, билет бепул боша. ҳар ҳафта кӯшиш мекунем ки аз авиакасаи ройгон авиа як нафар ройгон ба ватан сафар куна. аз Тоҷикистон ҳам шояд нафарҳое пайдо шаванд ки билети ройгон дастрас кунанд аз авиакасаи ройгон авиа. аз шумо фақат дастгирӣ, поделиться, классҳои хутона мондан ва комментариҳои хуб навистан. метавонед инчунин муроҷиат кунед, нафарое ки мехоҳед граница перескат кунед, мошино дар ҳолати беҳтарин қарор доранд. K5 последний модел, Solaris ҳастай, Kia Rio ҳастай, Zefira ҳастай ва ба ҳамон буҷетон шумо метавонед ки муроҷиат кунед ва мошини хуб дарёфт кунед ва граница перескат кунед, то ки дар Федератсия Россия ба мушкилот дучор нашед ва ҳуҷҷатҳои хутона хуб кунед. имрӯза пешниҳоди канали ройгон авиа ҳаминае ки бародарои азиз бетараф набошед ва дар якҷоягӣ кӯшиш мекунем ки ҳар ҳафта аз рӯзи ҷумъа то ҷумъа аз 100,000 зиёд ки гирифт видеое ки мо мемонем якҷоя бо шумо, ҳар як видео ки 100,000 просмотр гирифт, фақат просмотр 100,000 ки гирифт, ҳар ҳафта кӯшиш мекунем як нафара ба нархи ройгон, яъне билети ройгон, чӣ хеле ки ройгон авиа, билети ройгон нависем ва ба ватан равон кунем. салому алайкум, гап зани гӯш кастам. хоб шумо аз Федератсия Россия ба Тоҷикистон сафар карданем ба автобус, амихе? бале бале. шумо айни ҳол дар кадом шаҳр қарор дорем? Москвада? рейсҳои автобус фақат аз Москва ҳастай ба Душанбе? шумо депортатсия шидаге, на? депортатсиятон кардан, чанд қад сроктон додан? як сол пеш шуморо депортатсия кардан, набромаден, амхе? ва мехоҳем ки ба автобус сафар кунем. шуморо вақте ки депортатсия кардан чанд сум штрафтон кардан? шуморо штраф кардан ва шумо штрафа спорида натонистем, хе? дар ин ҳолат агар автобус қати шумо сафар кунед, метавонанд ки шуморо бигардонанд ба хотире ки штрафи носпорида дорем. дар ҳамин хотир агар шуморо дар граница вақте ки проверка мекунанд штрафи носпоридаи шумо бироя ва судимисти шидагӣ боша, метавонанд ки шуморо бигардонанд ва бидананд хеле ҳолатое ки
гардондан бачора ай граница штрафҳои носупорида доштанд. Суди мистишидагӣ буд. Равонтон мекунанд, адрес метиҳандтон судебни ҳамун судебни пристав ки суди мистишидага ҳамунҷа равонтон мекунанд. Шумо мерен меспорен, як ҳафтада баъд ай база удалид мекунанд ва дар пас аз як ҳафта шумо метавонед ки сафар кунед ба Тоҷикистон. возвращение на родина меган гиренам хе. шумо возвращение на родина мегирен, ҳамун возвращение на родина да ҳамун даниёи паспортонай. аунҷа вақте ки мезанан меброя ҳама ва вақте ки шумо суди мисти надошта бошен мегзарен мерен. вақте ки суди мисти дошта бошен ба возвращение на родинара метавонанд ки бигардонанд шуморо. то ҳамун вақте ки штрафтона меспорен баъд мегзарен мерен. не вай ҷожда ҳал кардан надора. вай ҷожда вай сум намегиранд границада ва то границара рафтана раҳда бо чандта пости дигаи уҷода ҳар як кадомшда ман кунанд худшам ҳамун суми як бизнес класс самолёт мешавад. ба ҳамин хотир хубтараш ки пешакӣ мушкилитонро ба тараф бигардонед баъд сафар кунед хубтар мешавад. хуб саломат бошед. боз ман шуморо нишон медиҳам ки авиакасса дар ки ҷо қарор дорад. авиакасса Ройгон авиа қарор дорад метро Котельникида, микрорайон Белая дача, 2 Покровский проезд, дом 12. мебиёен пятёрочка мешава, пас ай аптек, мебиёен онҷа барбершоп, топмен. авиакасса Ройгон авиа қарор дорад дар 2 Покровский проезд, дом 12, микрорайон Белая дача.